салом алейкум бародари тоҷик. бародари тоҷик. имрӯз мо хурсандем ки ту Айбалинса биромадӣ. Акаи Фахриддин, дар ҳаққи догием ҳама вақт. О иншолло. Саломат биромадӣ ухӣ? мо хурсандем ва боварӣ дорем ки Айбалинса биромадӣ, дигаи корото намекунӣ. Кам бугу муллои Мадина. Кам бугу муллои Мадина. Аму умед дае ки тему ба сар тароӣ кардем. Басеш ки аку. Гадза. Айбалинса биромад бафкун бачаи хуб шуда. Дар киҷо боша ҳозиям бародар. ҳози биромад Айбалинса. ҳози видео кард Айбалинса биромад. Салом алейкум. Мо хурсандем ки ту сиҳати саломатӣ. ваъда додӣ ки қатъи Мавлон, ҷупи ҷавлон Мавлон салом алейкум. боварӣ дорем ки ту қатъи умера видео мекунӣ Тоҷикистон. чӣ хеле ки ваъда додӣ мужик слова. чӣ хеле ки гуфтӣ мера видео мекунӣ. мо интизори видеои нав ба нави тим ва ҷупи ҷавлон. чӣ хеле ваъда дод қайта тамоми Тоҷикистон мегардем. мард бошен ҳар да гапат бесен. мо фақат интизори видеои нави шумоем. шумо ваъда доден 2018 сол соли рушди меҳнат ва сайёҳӣ аст. мо қатъиян ҳам бародар дар ҳамин Екатеринбургем. садои умедам дар ҳамин ҷай. Рамазон ТВ мухлиси чуч дар ҳамин ҷай. мо ҳама вақт интизори видеои нав аз Тоҷикистонем. чӣ хеле ки мо рафтем Тоҷикистон, ама дар 2 рӯз гаштам. 2 рӯз дар Узбекистон, Самарқанд, Бухоро гаштам. Тошкент, Хиҷдивон. интизорам ки шумо дар чанд рӯз мегардем. чанд рӯзе ки мегардем, аз шумо илтимос хоҳиш мекунем ки видеои беҳтарина пешкаш кунен. ай гӯшаву канораи Тоҷикистон боша. агар мард бошен Помир равен, мард бошен Ленинобод барен, мард бошен чӣ хеле гуфти сари Хосор бародари тоҷик. ту меги ман ай сари Хосорам единственный тоҷикам. мо интизорем ки ту ватани ҷои зодгоҳи хита видео кунӣ, ба навор кунӣ, пешкаши мо кунӣ. бо як чиз дигар рафти батли ҷавлони қатъи СВР ташкил ки бародари тоҷик. илтимос иш гапи ман нест. ин бародар гуфтагия иш кори шумоа. ман фақат хоҳиш дорам ки шумо канори гӯшаву канори Тоҷикистонро ба навор бигирем. саломат бошед ҳамватанҳо, ҳама каса зинда бошед. бародари тоҷик ба пеш шери нар. чӣ хеле ки пиши тоҷикҳо гап мезанед то охира гап зад. тай кун таршид памперс пӯш. ҳамаш ченҷ мешавад. салом алейкум. худо нигаҳ дора.